пайгирӣ аз сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар соҳаи маориф тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуда ва таълиму тадрис дар сатҳи баланд қарор дорад. муассисаи давлатии маркази рушди истеъдодҳои ноҳияи Сино тамоми фаъолияти худро барои дарёфт, ҷалб ва рушди инкишофи лаёқатманди хонандагон равона намуда, ҷиҳати амалӣ намудани он кӯшишҳои худро ба роҳ мондааст. фаъолияти чунин марказҳо буд ки имрӯз натиҷаҳо дар самти ҳаракати олимпӣ назаррас арзёбӣ карда мешавад. ёдовар мешавем ки хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт бо 125 ҷойи ифтихорӣ, ҷойи якум 29 нафар, ҷойи дуюм 47 нафар, ҷойи сеюм 49 нафар мақоми аввалро дар сатҳи ҷумҳурӣ дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаи наврасон барои синфҳои 7-8 аз фанҳои табиию риёзӣ ба даст оварданд. дар соли таҳсили 2021-22 шогирдони муассисаи таълимии мо барои амалӣ гардиштани барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар тамоми чорабиниҳо, озмунҳо, олимпиадаҳо фаъолона иштирок намуданд ва боиси хушнудист ки пас аз муайян намудани ғолибияти хонандагон баъд аз ҷанбасти даври шаҳрии олимпиадаи фании хонандагони муассисаи таълимии шаҳри Душанбе, муассисаи таълимии мо бо ғолибияти шогирдони мо ба даҳгонаи беҳтарин ворид гардиданд ва аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроия ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе шогирдон ва омӯзгороне ки ғолибият шогирдонашон ба даст оварда буданд қадрдонӣ гардиданд. дар асоси фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои 3 апрел ва 1 май даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фанӣ барои хонандагони синфҳои 7-8 аз фанҳои табиию риёзӣ, математика, физика, химия, биология, география баргузор гардид. дар олимпиадаи мазкур хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе бо ба даст овардани 125 ҷойи ифтихорӣ, ҷойи якум 29 нафар, ҷойи дуюм 47 нафар, ҷойи сеюм 49 нафар мақоми аввалро дар сатҳи ҷумҳурӣ ишғол намуданд. аз ҳисоби муассисаҳои таълимии буҷавии пойтахт дар олимпиадаи мазкур 66 нафар ҷойи якум, 15 нафар ҷойи дуюм, 23 нафар ҷойи сеюм 28 нафар сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. дар соли таҳсили имсола хонандагони мо фаъолона барои гирифтани стипендияи раиси ҷумҳур, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолона иштирок карданд ва бо 5 ғолибият пас аз муайян намудани индикатори ғолибияти муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба ҳафтгонаи беҳтарини шаҳри Душанбе ворид гардиданд. мо омӯзгорони коллективи омӯзгории муассисаи таълимии рақами 54 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе аз ин ғолибиятҳо, аз ин дастовардҳо рӯҳбаланд гардидем ва кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озмунҳои ба амсоли илм, фуруғи маърифат, тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм, Тоҷикистон ватани азизи ман, шогирдонро боз хубтару беҳтар омода намоем. нишондоди муассисаҳои шаҳри Душанбе дар давраи ҷумҳуриявии олимпиадаҳо аз фанҳои табиию риёзӣ 59 нафарро ташкил дода, аз ин шумора 14 нафар сазовори ҷойи якум, 24 нафар сазовори ҷойи дуюм ва 21 нафар ба гирифтани ҷойҳои сеюм ноил гаштанд. аз ҳисоби ҷойҳои ба даст овардаи хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт, ноҳияи Сино бо ба даст овардани 69 ҷойи ифтихорӣ, 19 нафар ҷойи якум, 27 нафар ҷойи дуюм ва 23 нафар ҷойи сеюм дар зинаи аввал қарор гирифтанд. дастовардҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 38 ноҳияи Сино шаҳри Душанбе дар соли таҳсили 2021-22 то андозаи чашмрас мебошад. дар даври ноҳиявӣ олимпиада хонандагон 24 нафар иштирок намуда, аз онҳо 12 нафарашон ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд. инчунин хонандаи синфи 8А давлатова шукрона сазовори гирандаи стипендияи раиси шаҳр гардидааст. озмуни байналмилалии глобус ки ба ҳамагон маълум аст ки дар тамоми ҷумҳурӣ ин озмун хонандагон иштирок намуда, дар он ҷо 6 нафар хонандаи муассисаи мо ҳам ба ҷойҳои намоён ноил гардиданд.
аксар ғолибони дастаи ҳаракати олимпияи пойтахт дар даври ҷумҳуриявии олимпиада таълимгирандагони муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сароисати муорифи шаҳри душанбе мебошанд. аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои ноҳияи сино ғолибони даври ноҳиявии шаҳрӣ ва волидони онҳо ҷиҳати тарбияи дурусти хонандагон ба донишомӯзӣ бо сипосномаву ифтихорномаҳо ва мукофотпулӣ қадрдонӣ карда шудааст. бобати иҷрои барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита ба тасвиб расидааст, ба хеле дастовардҳои назаррас ноил гардидаем. ба ин хотир ба ин мисол шуда метавонад ин хонандагоне ки лаёқат доранд, болаёқат ҳастанд дар олимпиадаҳои дар даври ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҳатто то дар ҳадди ҷумҳуриявӣ ширкат намуда истодаанд. дар олимпиадаи ноҳиявӣ ки соли таҳсили 2021-22 доир гардид, моҳи ноябр хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50-и ноҳияи синои шаҳри душанбе бо муваффақият иштирок намуда соҳиби беш аз 10 ҷойи ифтихорӣ гардиданд ва хушбахтона дар даври шаҳрӣ низ ки моҳи январи соли 2022 доир гардид ки хонандагон иштироки фавқулона намуда соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. бо ибтикори муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сароисати муорифи шаҳри душанбе дар доираи эълон гардидани солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илми маориф ва ҷалби хонандагон ба омӯзиши амиқи фанҳои дақиқ табиӣ риёзӣ, санаи 27-28 марти соли 2022 даври ниҳоии олимпиадаи байналмилалӣ аз фани математика баргузор гардид. дар олимпиада зикршуда хонандагони синфҳои 6-8 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт иштирок намуда донишу заковати худро санҷиданд. маҳз бо ташаббуси роҳбарияти олии кишвар соҳаи маориф рӯз то рӯз рушду нумӯ карда истодааст ва мо маорифчиёнро зарур аст ки сатҳу сифати таълимро бояд хубтару бештар бароҳмонем. дар асоси фармоиши вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ва сароисати маориф шаҳри душанбе ва шӯъбаи маорифи ноҳияи синои шаҳри душанбе оиди баргузории озмунҳои олимпиадаҳои дохили муассисавӣ нақшачорабинӣ ва фармоиш шуд ки ин озмунҳо дар дохили муассиса тибқи тартибот баргузор гардид ки дар ин ҷо хонандагони аз синфи 5 то 11 иштирок варзиданд. дар даври сеюми шаҳрии олимпиадаҳои фаннии хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт аз рӯи номинатсияи беҳтарин дастаи олимпии ноҳияи шаҳри душанбе ҷои якум насиби дастаи олимпии ноҳияи сино бо ба даст овардани 408 ҷойи ифтихорӣ ғолиби асосӣ дар самти ҳаракати олимпӣ дониста шуд. дар озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм иштирок намуда дар он ҷо дар ноҳиявӣ ҷойи сеюмро гирифта ва дар шаҳрӣ сазовори ҷойи ифтихорӣ шудам. лоиҳаи ман ин принтери дастӣ ки бо қалам ва ручка расми дилхоҳи худро мекашад. ин чизи нав аст. ин ихтирои аввалини худи ман аст. соли дуюм аст ки дар пойтахт бахшида ба эълон гардидани солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф олимпиадаи дастави истеъдод бо чунин шакл ва услуби нав аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳри душанбе ташкил ва баргузор карда мешавад. дар натиҷа дастаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи сино бо ба даст овардани ҷойҳои назаррас ҷойҳои ифтихориро ноил гардиданд. инчунин муассисаҳои таълимие ки натиҷаҳои хубро нишон доданд, шумораи ғолибонашон зиёду ба пешравиҳо ноил шуданд, бо ифтихорномаву сипосномаҳо сарфароз гардиданд.
در المپیادای جمهوریوی 11 نفر خوانندگان صنف‌های 11 از فن‌های طبیعی، ریاضی و جمعیتی و گومانیتری فعالانه اشتراک نموده سزاوار 11 جای گردیدند که در سه‌گانه‌ای بهترین مؤسسه‌های تعلیمی جمهوری تاجیکستان شامل گردیدند. در سال تحصیل 2021-2022 در المپیاد فنی از فن زبان انگلیسی به نام ویلیام شکسپیر اشتراک نمودم و سزاوار جای سوم گشتم. дар шаҳри душанбе аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарроҳисияти маорифи шаҳри душанбе олимпиадаи dastavии истеъдод роҳандозӣ шуда буд. ҳадаф аз баргузории олимпиада ин ҳавасманд намудани хонандагон ба омӯзиши амиқи фанҳои дақиқ ва дарёфту рушди қобилияти онҳо миёни хонандагон тарғиб ва паҳн намудани дониши илмӣ амалӣ аз фанҳои табиӣ, риёзӣ, рушди қобилияти зеҳнӣ ва эҷодии онҳо, ташвиқи хонандагони боистеъдод ба корҳои илмӣ, тадқиқотӣ ва ихтироъкорӣ, ташаккули тафаккури илмӣ ва мантиқии хонандагон, бедор намудани завқи онҳо дар ҳалли масъалаҳои ғайриоддӣ ва мусоидат намудан ба хонандагон дар интихоби бошууронаи касб ҷиҳати идомаи таҳсил дар зимнаҳои минбаъдаи таҳсилот ба ҳисоб меравад. дар ин самт дастовардҳои хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Сино назаррас мебошад. бо мақсади иҷроиши барномаҳое ки баррасӣ шудаанд дар муассисаи мо оиди ҳамаи озмунҳое ки барои бистсолагии омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ шуда мегзарад, хонандагон омода ҳастанд, бениҳоят шавқи зиёд доранд, омӯзгорон низ бо онҳо кор мекунанд. дар озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳо силм якчандта хонандагони мо иштирок намуда дар ноҳия 2 нафар ба даври шаҳрӣ роҳ ёфтанд. ҳоло даври шаҳрӣ гузашт, ҳоло ба даври dastavии ҷумҳуриявӣ хонандаи мо Меҳронаи Манучер тайёрӣ дида истодааст. хатмкунандаи муассисаи таълимии рақами 96 Ҷумаева Райҳона ки дар соли 2020-21 дар маркази миллии тестӣ аз гурӯҳи 5 дар 10-гонаи беҳтарин ҷои намоёнро ишғол намуд. ин ҳам дастоварди беҳтарини муассиса мебошад. олимпиадаи dastavии истеъдод соли дуюм аст ки аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарроҳисияти маорифи шаҳри душанбе миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба роҳ монда мешавад. дар олимпиадаи мазкур хонандагони синфҳои 7-11 муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе иштирок карданд. аз ҳар як ноҳияи пойтахт 2 даста 6 нафар хонанда, аз литсе ва гимназияҳо дастаи аввал ва 6 нафар хонанда аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дастаи дуюм иштирок намуданд ки дар умум 48 нафарро ташкил дода буд. ҳар як иштирокчии даста аз 6 фан математика, физика, химия, биология, технологияи иттилоотӣ ва география иштирок намуда ва натиҷаҳои хубе ба даст оварданд. тамоми кӯшиш ва ғайрати худро роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба он харҷ намуда истодаем ки хонандагоне ки дар даври шаҳрӣ ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд, махсусан хонандагони синфи 6, 8 ва 10 ки дар даври шаҳрӣ ғолибият ба даст оварданд, ки дар даври ҷумҳуриявӣ низ тавонанд ҷойҳои ифтихориро ба даст оранд. дар баробари иштироки хонандагон дар озмуну олимпиадаи дохилӣ инчунин хонандагони соҳибистеъдоди ноҳияи Сино дар озмунҳои байналмилалӣ ба натиҷаҳои умедбахш сазовор гаштанд. аз ҷониби муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди шӯъбаи маорифи ноҳияи Сино олимпиадаи байналмилалии глобуси Федератсияи Россия ташкил ва баргузор гардид. дар олимпиадаи байналмилалии глобус ки бо ташаббуси муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои шаҳри Душанбе баргузор карда шуд, дар он хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Сино фаъолона иштирок намуданд. олимпиадаи мазкур аз 8 фани таълимӣ аз ҷумла забони англисӣ, адабиёти рус, забони русӣ, биология, география, математика, химия ва физика баргузор гардид. дар олимпиада хонандагон аз синфҳои 1 то 11
иштирок намуданд. қайд кардан ба маврид аст ки дар олимпиадаи мазкур 1252 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Сино иштирок намуда, аз ин шумора 199 нафар хонанда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. дар соли таҳсили 2021-22 мо тавонистем ки хонандагони бештарро, хонандагони болоёқатро дарёфт намоем, чунки бевосита аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ соли ҷорӣ боз 2 озмуни дигар илова гардид, таъсис дода шуд ки хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 50 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тавонистанд дар ин 2 озмун ки яке озмуни шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва инчунин тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост, илм ки хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 50 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе муваффақона дар ин озмун иштирок намуданд. аз ҷумла дар даври ноҳиявии озмуни шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ 2 нафар хонандаи мо соҳиби ҷойҳои дуюм ва сеюм гардиданд ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо медал, ифтихорнома ва инчунин мукофотпулӣ ба ҳар як ғолиби ин озмун тақдим гардид. бояд гуфт ки аз шумораи умумии 199 нафар ғолибон 39 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 160 нафар аз ҳисоби литсей ва гимназияҳои ҳудуди ноҳия сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. инчунин барои саҳми арзанда дар таълиму тарбияи насли наврас аз ҷониби кумитаи тадорукоти олимпиадаи мазкур роҳбарони муассисаҳои таълимӣ бо сипоснома қадрдонӣ гардиданд. ташкил ва баргузор намудани чунин олимпиадаҳо ва ҳавасмандгардони хонандагон яке аз роҳҳои муассири дастгирӣ ва ҷалби хонандагони болаёқат ба донишомӯзӣ ва рушди қобилияти зеҳнӣ мебошад.